Ба канали мо Таҷикистон Шоу обуна шавед, то аз видеои навтарину ҷолибтарин бохабар шавед. Ман я магазин барам. Шав борон зай ҳама придоште. Кучои мола кай асфал мекард боша. Асфал чи накардане. Бачаи ҳамсоя, ассалому алайкум. Мешавад, ман чаро рафтеси хеле? Я бозор бурам. Ман рус рафтесам. Саломатия хуб. Мешавад. Шумо созми хонагӣ соза? Раҳмат, раҳмат. Ҳама созба? Я дақиқа бахшид. Лаба Асалҷон. Мешава, раҳмат. Шумо хубед? Тинҷи? Мехӯрам тинҷи. Ман ба бӯи ту зиндаям. Майли, Асалҷон. Хуб. Раҳбаем ба зангат бизан. Май. Дига тинҷ. Тинҷ чӣ будӣ? Я арӯз дорам ҳамои ҳамсояҷон. Саломатия хуб дига. Мешавад. Ҳамтара тинҷа. Куҷо рафтесин шумо? Ман бозор рафтесам. Бозор рафтесин? Ман не бозор гуфтам майдача чӣ гуфтам нахӯр будай. Бароям рафтесин. Ам хонаи мо да меҳмон меомад, чи ди ҳама шав борон буди. Мегум ҷо кай асфал мекард бошанд. Хай мекунӣ, аяла хуб буд кадом омадисен. Лаба. Шукр, раҳмат. Шумо хубе, Асалҷон? Тинҷи? Мешава, раҳмат, раҳмат. Асалҷон, тарафи бозор рафтем, кам тарак кор дорам. Зангат мезанам, майли? Дастам зайн тесим капумка дорам. Майли, кам. Мебарам. Ҳамсояҷон ишки ба? Дига арӯси дига май. Шумо ба дасти када нафтаин ку бача. Шикри худам зангам мезанам, ки дӯстум медорам, мехӯрам, барои ту мехӯрам. Лаба. Сози духтари хола тинҷи, коракот хуба, зиндагӣ ҳама тараф тинҷа. Има мебарам ти. Ишав да хоб дар омадам. Та ҳама вақт да хои май, ҳама вақт да фикри май. Има мебарам. Хай, ба зангат бизанам, майли? Камтар сарости май, хай. Би ҳамсояҷон як чиз пурсам. Мегум ами ма ҳам ку я бачаро дӯст медорам. Барош мебарам, ҳамаи зангш мезанам, ҳамаи дӯстдориш мекунам ку. Як бор намешавад ки аюс мара занг бизана. Чӣ хеле кунам ки ҳамаро занг бизана? Ҳам бача туро занг зан. Хайна шуморо таҷриба биомӯз, таҷриба. Охина шуморо дидам, барои ҳамон ха пурсидам ку. Масалан, ман чорта арӯз дорам. Чорта арӯз дар рӯз 20 бори маро занг мезанам, ба дараҷаи дӯстум медорам. Занг мезанам, мегам мо туро мехӯрем, мо туро барои ту мемирем, мегам. Медонӣ чӣ кор кунӣ, ҳамсоя? Ҳам масалан шумо мехоҳӣ ки ҳамон бачаро дӯст медорӣ, фақат занг бизана? Охи. Ранги ма ку. Ҳамон бача 10 000 сомон қарз бигӣ, ҳар рӯз зангат мезана ки кай пула медода боша. Мешавад. Дига саломатиё хуб. Хеле дарёро тамошо кун, хеле мақсад дарёи даҳшатнок хайда. Ин асаба ором мекунад. От инсонро илҳом мебахшад. Фаҳмидӣ? Саломат бош, саломат бош. Ҳамин акам нигаҳ кун, вақте ки тамошо мекунӣ, аҳамият додагӣ, чӣ хел чашма нурша зиёд мекунад. Нури чашма зиёд мекунад. Аками гоҳ-гоҳ ҳам чӣ хеле як ҳафта як бор инҷо мехӯрем, ҳамҷа чақ-чақ мекунем, суҳбат мекунем, барои чӣ мегӯям ки ишқ бепоён аст. Ҷон, я чӣ пурсам? Биё лаи ода бишинем, гап занем, а? Ҳа, лаи ода бишинем, 10 чӣ бипурс, 15 чӣ бипурс. Ина, Асалҷон, ҳамин мақсад чия ки ҳамин дарё ман меёрам, вақте ки тамошо медӣ, моҳиро дига, моҳиро дига, моҳиро дига. Диди моҳи хел мекунад, нигаҳ кунад, тамошо чӣ қизи қайда. Нигаҳ қурбақаро нигаҳ, моҳиро силгеса нигаҳ. Диди чӣ хезро нигаҳ. Ва! Нигаҳ, нигаҳ, нигаҳ. Моҳиро диди кепка дорам. Диди. Ана марҳамат куда бишинем, тамошо кунем. Ана чанд саволе дорӣ, савол додам бигир. Ягон чи пурсидане боша, пурсидан бигир. Беҷон, як чия пурсмам. Мегум ки инами дугонои ман ку. Хай мега қати кавалеромон тамошо мерем, ресторан мерем, парк мерем, хай ними ҷои романтик мераванда. Ана ман аҳамият додам ки 2 моҳ ишта худмон гап мезанем ку. Ту фақат кай ки тамошо бикунӣ инами ҷа меоӣ. Чӣ ту ягон тарафхона мана намебарӣ? Мақсад дугонои шумо гуфтанд ки кавалеромон қати мо ресторан тарафхона мақсад мерему, ягон дачо мерем, ягон соҳило, ягон ҷо моихӯрӣ, поихӯрӣ, ҳарчи. Шумо ҳамаро савол додастед ки чӣ ба шумо маро тарафхона намебаред, инҷа меоред. Инҷа як ҷое ки инсон аввалаш ки илҳом мебахшад, дуюмиш ки ӯ мастанд. Масалан, ман шуморо агар тарафхона барам, фаҳмидӣ, ӯ тарафхона ҳар як авқотои балаззат дорад. Дигар якум дуюмам мезанӣ, сеюм чорумам мезанӣ, чакара мезанӣ, зелина мезанӣ, салата мезанӣ, шашлика мезанӣ, табакара мезанӣ. Дигар ӯ ченда ақли ту намегирад ки пулира ки мета. Салом алейкум. Салом алейкум. Нағзин созӣ? Паррандоро тамошо доред? О, чӣ хел паррандои хушрӯ, бит кавборо бит. Шумо ҳамҷой? Не, пурсидам, пурсидам, айб нест. Ман бекор мондам, мурғоро тамошо омадам. Мегӯм ки духтараки хола, бахшиш як гап мегӯм, не ки ҳайрон нашина. Ҳамин киртата намефурӯшӣ? Киртама? Охай худ ман қати кирта бугӯ, киртаи холиро чӣ кориш мекунӣ? Не, ака хел кирта дар чашм базиби батов, хушрӯи батов. Мегӯм ки ҳамин киртата бихарам. Бахай худ ман қатиш бихар охи? Не, ҳам киртата мехарам. Чӣ ба ака киртама? Охи киртата ҳам хел хушрӯи тофтеста. Мегӯм хиёлам дом мешава ки ҳам кирта дар то ҳайф шуда. Чӣ?